салому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. бар ҳамаи шумо саломатӣ, тинҷии оромӣ дар давлати худмон хоҳон ҳастам. мақсад зимистоне ки ба мову шумо омодааст, худованд оқибаташро ба хайр гардонад. ва ин сардие ки мо шумо медонем, сабаби марги чандин молҳо, гӯсфанду хару говҳо шуда истодааст. ва боварии комил дорем ки дар қишлоқ ҳама бо ҳамин чорводорӣ машғул ҳастанд. хато накунам, тӯли 4 ё ин ки 5 сол мешавад, дар Тоҷикистон чунин сардиҳо набуданд. ва ҳаминро баҳри шумо гуфтанӣ ҳастам ки меган дар қишлоқ молдорӣ ҳолдорӣ. ин мавзӯъ, ин навор ба ҳамон шахсиятҳое ки дар қишлоқ ҳастанд, дар деҳаҳо ҳастанд, аввал саломатии худро, саломатии падару модар, аҳлу байт, зану фарзандонро, баъдан молҳои худро эҳтиёт кунед, ки зеро шояд ягон беаҳамиятии мо сабаби марги аз сардии ҳамин зимистон мебошад. хуб, бар ҳамаи шумо саломатӣ, оромӣ ва тинҷию амонӣ дар давлати Тоҷикистони азизамон хоҳон ҳастам. бояд шуда бо фаромӯш накунем, ки ҳатман дар зери навор лайк монен, дигарҳо ҳам бохабар шаванд ва аз ин мавзӯи мо як дастгирии дигар мекунем. иншоалло ба 100 000 наздик шуда истодаем. худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. салому алайкум дӯстони азиз, чӣ гуна мебинед дар дасти мо ek medium pasta, яъне ки M+ мебошад. M+ барои ҳамин ба қувват кардани мардонагӣ, ба қувват кардани бадан, пӯи спермаро баланд бардоштан, микровирус ки дар спермаи тоза кардан, барои хуногирифтагӣ, простатит бисёр чода фоида дорад. бародарони азиз, бо боварӣ комил метавонед заказ кунед. M+ оригинал ва чӣ